салом дӯстон, рӯзи 11 май яке аз муҳимтарин вохӯриҳои мавсим баргузор мешавад. Рақобати Барселона бар зидди Реал Мадрид дар доираи даври 35-уми Ла Лига. Ин танҳо бозӣ барои се имтиёз нест, ин таърих аст. ифтихор, эҳсосот ва анъанаҳо бозие ки шаҳрҳоро ба сукут мебарад ва чашми миллионҳо мухлисро аз тамоми дунё ба экран мебандад. Ин дафъа Барселона бо рӯҳияи тамоман дигар ба классико наздик мешавад. Гарчанде мавсим осон набуд, даста муттаҳид гаштааст. ҷавонон рушд мекунанд, бозингарони таҷрибадор бо ҷасорат бозӣ мекунанд ва мураббиён мекӯшанд ки эътимод ва устувории даставиро баргардонанд. Дар Барселона рӯҳияи ягонагӣ эҳсос мешавад. Дида мешавад ки ҳамаи бозингарон омоданд на танҳо барои холҳо, балки барои шараф ва номи бузурги клуб мубориза баранд. мо бозиҳои Барселонаро ҳамроҳи мухлисон ба таври мустақим дар телеграм-канали худ тамошо мекунем. Агар хоҳед ки дар ҷамъияти футболӣ бошеду аз хабарҳои бештар огаҳӣ пайдо кунед, пас ба пайванди дар зери навор буда даромада обуна шавед. Вингери Барселона Рафиня пеш аз бозӣ чунин ибрози назар кард: классико мисли финалҳо аст, бозии оддӣ нест. Шаҳр таваққуф мекунад, тамоми дунё ин бозиро тамошо хоҳад кард. Дар чунин бозиҳо ҳамеша душвор аст, аммо ман фикр мекунам ки мо омодаем тамоми қувваро диҳем то натиҷаи мусбии имконпазирро ба даст орем. аз нигоҳи касбӣ Барселона нишон дод ки ҳатто дар лаҳзаҳои душвор метавонад рӯҳи қавӣ ва иродаро нигоҳ дорад. ин бозӣ на дар бораи ҷадвали лига аст, ин лаҳзаи ҳақиқат барои даста мебошад. агар барса хоҳад ки исбот кунад клуби бузург боқӣ мондааст, ин ҳамон фурсати муносиб мебошад. классико ин оинаест ки ҳолати воқеии ду дастаи бузургро нишон медиҳад ва мебинем ки кадом даста омода аст то ба охир мубориза барад. пешгӯии ман ин ғалабаи Барселона бо бартарии ду гол мебошад. шумо чӣ фикр доред? Пешгӯии худро бо 1x карда бо истифода аз калимаи серноки тиҷи барса то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумоти лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. бозӣ бо Интер анҷом ёфт, вале баҳси бозингарон идома дорад. Иниго Мартинес бо Ачерби нофаҳмоӣ дошт ва дар ҳолате ҳимоятгари Барселона сӯи рақиб ба қавле туф кард. Мартинес ҳолатро шаҳр дод, вале рӯйрост буданаш ӯро аз ҷазо раҳо намекунад. ҳимоятгари марказии Барселонаро метавонанд то 4 бозии Лигаи Чемпионҳо маҳрум созанд. бозӣ ки пур аз фишор буд, ба ҳамин хотир асаби бозингарон ҳам тоқат накардааст. масалан Тюрам баъди анҷоми бозии Ямалро ором мекард, рӯҳияи ӯро гӯё хуб мекард ва баъд дар Инстаграм акси ҳамроҳашонро гузошта масхара низ намуд. қаблан Ямал гуфта буд ки вазифаи ӯ қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шудан аст. Тюрам хейтирони зиёд ҷамъ кард ва баъдан посташро пок намуд, аммо мардум онро аллакай ҳама ҷо партофта буданд. Ламин ҳам дар навбати худ бозингарони Реалро ба хашм овард. ӯ гуфт ки фарқ надорад Реал чӣ қадар гол мезанад, онҳо моро имсол мағлуб кардан наметавонанд. марка бошад менависад ки ин суханон бозингарони Реалро ғазабӣ намудааст. Мадридиён чунин мешуморанд ки Ламин онҳоро пас задааст ва пеш аз Эл Классико ҳамагӣ омодаи посух додан ҳастанд. онҳо ба Ямал аз худ дарак доданиянд ва якҷо бозии Барселонаро муқобили Интер тамошо кардаанд то заифии Барсаро ёбанд. бале, дастаи шоҳона мавсими бад мегузаронад, вале баъзан мушкилоти ҷиддӣ ба рақибон эҷод карда метавонанд. хуб мешуд ки Ямал аз Рафиня ки оиди Аргентина сухан карда буд дарс мегирифт. беҳуда намегӯянд ки рақибат мурча бошад, онро мисли фил қабул кун. ба ҳамин тамом дӯстон, то наврҳои баъдӣ таънсияту хонаобод бошед.